дилрабо аз ҳомиёни ҳуқуқе аст ки солона ба созмони ӯ садҳо корафтода барои машварати ҳуқуқӣ муроҷиат мекунанд. кори созмони зери раҳбарии дилрабо бо ин хатм намешавад. ӯ ва ҳамкоронаш аз ҳаққи сарбозони ҷабрдида дар артиш дифоъ мекунанд. қариб ки ҳамаи онҳо аз тафтишот мегузаранд, то суд мераванд, аз суд ҳам ҳукм мегиранд. Лекин як чиз мо ба ташвиш меоварад ки на ҳама вақт афсарон, он афсароне ки бояд ки ҳамин муносибатҳоро пешгирӣ мекарданд ё ин ки шароит фароҳам овардан беҳаракатӣ ки ҳамин ҷиноят содир шуд ба ҷавобгирӣ кашида мешаванд, ба ҷавобгирии дахлдор. дилрабо иқрор мекунад ки солҳои ахир кори ҳомиёни ҳуқуқ дар тоҷикистон осон нест. аммо ба бовари ӯ ин баҳонае барои канор рафтан аз рисолати касбӣ нест. бештар то гузарондани реформа мо зиёда аз 2500 адвокат доштем. ҳоло тақрибан аз 800 то 900 ҳастанд ки дар баъзе ноҳияҳо ҳатто адвокатҳо дида намешаванд. яъне шаҳрвандон ба суд бе ҳимоячӣ мераванду аз ҳуқуқҳои худ бархурдор нестанд. дигар намуди мушкилин албатта яъне якдигарфаҳмӣ кам шуда истодааст. аз ин ҷиҳат фишор ҳам мешавад. тоҷикистон ба чунин аттестатсия зери танқиди сахти созмонҳои ҳомии ҳуқуқ қарор гирифт ки гуфтанд мақомот бо ҳамин баҳона хостанд аз вакилони дигарандеш халос шаванд. чанд вакили дифоъ ки аз ҳаққи мухолифони давлат ҳимоя мекарданд ё ҳукуматро ошкоро танқид карданд, паси панҷара рафтанд ва бархе дигар кишварро тарк карданд. созмони озодиҳои шаҳрвандӣ ки раҳбарии онро дилрабо ба дӯш дорад, фаъолияти худро идома медиҳад. масалан агар парвандаи ҷиноятӣ нисбати ё ин гумонбар шуда масалан барои содир кардани ҷинояти дуздӣ гумонбар шуда бошаду лекин нисбати вай шиканҷа агар татбиқ шуда бошад, албатта хел парвандаҳо осонтар ҳастанд. лекин агар вақте ки адвокат нафароне ки гумонбар шавандаи терроризм, экстремизм ё он ҳаракатҳои сиёсӣ баррасӣ кунад, агар аллакай мақомот ба нисбати ин адвокатҳо як муносибати манфӣ доранд, фишор меоваранд ва ҳамун адвокатро дар дастгирӣ кардани ҳамин ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, терроризм, экстремизм ё дигар ҳизбҳо шомили собида гумонбар мекунанд, гунаҳгор мекунанд ки шумо дастгирӣ мекунед ҳамин парвандаҳоро. дилрабо аз камранг шудани ҳамкории мақомот бо созмонҳои ҳуқуқи инсон изҳори нигаронӣ мекунад. ба гуфтаи ӯ ҳоло ҳатто донишҷӯёни риштаҳои ҳуқуқшиносӣ ба мавзӯи ҳуқуқи башар чандон таваҷҷӯҳ надоранд. агар мақсад аз дур кардани ҳуқуқи инсон аз донишҷӯён бошад, агар албатта онҳо ба мақсади худ мерасанд, лекин ман фикр мекунам ки донишгоҳҳо бояд ки манфиати донишҷӯёнро, манфиати халқро ба назар гирифта шароит барои шиносоӣ бо ҳуқуқи инсон, шароит бо ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ фароҳам оваранд. ҳамин гуна рӯзи ҷаҳонии ҳуқуқи башар дар тоҷикистон дар чунин шароите таҷлил мешавад ва чандин вакилу ҳомии ҳуқуқ аз ҷумлаи онҳо Бузургмеҳриёров ва Нуриддин Маҳкамов ин рӯзро паси панҷара таҷлил мекунанд. вале ин ҳарфҳо ҳам ҳаст ки бархе аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар дар тоҷикистон ки бо маблағҳои билоивази созмонҳои байналмилалӣ фаъолият мекунанд, на ҳамеша омодаи кӯмак ба корафтодаҳо ҳастанд ва гоҳи дигар садои онҳо барои дифоъ аз ҳуқуқи инсон шунида намешавад. бархе дигар аз ин ҳомиёни ҳуқуқ аз ширкат дар баррасии парвандаҳои пурсару садо худдорӣ мекунанд ки беҷасоратии онҳоро ба намоиш мегузорад.